Вау! Милана Мебел нуқтаи нав молу маҳсулоти босифат. мебелҳо барои коргоҳу хона, рахти хоб, мизу курсиҳо ва чандин ҷиҳози дигар барои зебоии хонаву манзил. сифати аврупоӣ ва туркӣ аз истеҳсолкунандагони машҳури мебел дар дунё. ҷавобгӯ ба табу завқи мардум. дастрас барои ҳама табақоти ҷомеа. нишони толори навимо кӯчаи мирзо турсунзода, Гранд Отел. Милана Мебел, услуби зиндагии шоиста.